ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навур оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин навурро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо ё ба шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худро тавсия медиҳем ки аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои комфортни ба роҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои даруекран занг занед ва бо ҳамроҳии ин дӯстони мо граница гузаред. Ин бародарони мо ҳамарӯза дар хизмати ҳамватанонанд. Чанд соат пеш чемпиони вазни сабуки PFL Усман Нурмагомедов рақиби худ Арчи Колгани бебохтро шикаст дода рекорди худро 22-0 кард ва ҳамин гуна камарбанди чемпионии худро ҳимоя карда тавонист ва баъди муҳориба чунин эълон кард. интизом ва спарингҳо бо чемпион дар ду вазн легенда Ислам Махачев. Ана сири беҳтар шудани ман. Ҳама муваффақият аз ҷониби худованд аст ки мо ба ӯ бовар мекунем. Ман меҳнати хеле зиёд кардам ки ягон ҷангори вазни сабук дар ҷаҳон чунин меҳнат намекунад. Танҳо як шахс аз ман дида зиёдтар меҳнат мекунад. Ислам Махачев. Ин охирон муҳорибаи ман аз рӯи шартнома буд. Ташкилоти MVP доимо мегӯянд ки Дана Вайт ба ҷангаварони худ пули кам медиҳад. Акнун мебинем ки худи MVP чӣ миқдор пул медиҳад, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки шаби гузашта ташкилоти MVP ташкилоти PFL-ро хариданд ва акнун ҷангаварони PFL ҷангаварони MVP шуданд. Ана муҳорибаи пурраи Усман Нурмагомедов зидди Арчи Колганро дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар якум комментария закрепид шуда. аввалин соҳиби камарбанди BMF Хорхе Масвидал дар муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни Ислам Махачев ва Иен Гери мегузарад прогнози худро дод. Ма фикр мекунам ки Ислам Гериро нафасгир карда беҳуш мекунад. Ма маҳз ба ҳамин чиз умед дорам ки Махачев ба октагон баромада гардани ӯро ба усул гирифта мегӯяд ки хоби хуш бародар. ҳимояи Гери бад нест, ӯ бо пойҳои худ хуб кор мекунад, лекин ӯ ягон вақт бо чунин рақиб вохӯрдагӣ нест ки подсечкаҳоро чунин хуб иҷро мекунад ва текдаунҳои хуб дорад. Гери ду раунди аввал бо пойҳои худ хуб кор карда метавонад, лекин вақте ки ӯ хаста мешавад, Махачев бартариро ба пуррагӣ ба дасти худ мегирад, гуфтааст Масвидал. Ногуфта намонад ки муҳорибаи унвонӣ байни Ислам Махачев ва Иен Гери аллакай рӯзи 15 август дар турнири UFC 330 баргузор мегардад ва барои Махачев ин санҷиши хеле муҳим аст, чунки бисёриҳо маҳз Иен Гериро рақиби вазнин ва довталаби асосӣ мешуморанд ва агар ки Махачев ӯро шикаст диҳад, пас дигар ягон шубҳа намемонад ки айни замон Ислам Махачев беҳтарин ҷангавар дар ҷаҳон аст. Ҳамчунин бояд қайд кард ки барои Махачев ин ҳафтум муҳорибаи унвонӣ мешавад. 5 муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук ва муҳорибаи унвонии дигар дар вазни нимёна. Худи ҳозир ӯ дар 6 муҳорибаи унвонӣ пирӯз шудааст ва акнун рӯзи 15 август ӯро 7-ум муҳорибаи унвонӣ интизор аст. шаби гузашта байни чемпиони вазни миёна UFC Шон Стрикланд ва чемпиони пешинаи ин вазн Ҳамзат Чимаев муноқиша шуд. Шон дар Твиттер чунин суханҳо навишт: ҳама мепурсанд ки кай ма боз меҷангам. Китфи ман аллакай хуб аст, лекин боз каме вақти дигар дар кор аст. Оиди рақиб бошад, пас Чимаев ҳеҷ не ки хаб кунад. Мехоҳӣ вазн камкуниро ба ту ёд диҳам, то ин ки ту ҳадди ақал 1 сония хаб кунӣ, навиштааст Стрикланд. Чимаев бошад дарҳол ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ин тарсончак боз гап заданро сар кард. вақте ки ин дафъа маро мебинӣ, зуд бахшиш пурс. Ту ин корро хеле хуб карда метонӣ ва аз ҳама асос дафъаи дигар ба монанди духтаракҳо гирья накун. ин духтарак бисёри бад гирья кард ва дили ман сӯхт. Барои ҳамин ман камарбандро ба ӯ додам. Чӣ гуна ки бачаҳо ба арӯсҳои худ иҷозат медиҳанд ки либосҳояшонро шӯянд, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем баъди чанд муддат оромӣ онҳо боз пас задани якдигарро сар карданд. ба фикри шумо онҳо ҳамин гуна реванши худро пеш бурда истодаанд ё дар ҳақиқат байни онҳо бадбинӣ аст? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.